дар вилояти Суғд шумори занони соҳибкор ва ҳунарманд сол то сол зиёд гардида, марказҳои ҳунармандӣ ва ҳунаромӯзӣ бештар дари худро барои касбомӯзон боз менамояд. Дар ҷамоати деҳотӣ Исфисори ноиб Бобуҷон Ғафуров маркази ҳунарҳои мардумӣ фаъолият менамояд, ки дар он аз шумори занону бонувони хонанишин ба курсҳои пазандагӣ ва дӯзандагиву ҳунармандӣ ҷалб гардида, бештарашон касбҳои гуногунро аз худ намуда мустақилан имрӯз фаъолият мебаранд. Маҳлиё Тоҷибоева 2 сол аст, ки дар ин марказ бо оро додани рӯйкаши болишт ва рахти хоб, ҳамчунин либосҳои занона машғул аст. Нақша дорад, ки дигар ҳунарҳои миллии тоҷикиро аз бар намуда соҳибкасб гардад ва дар пешрафти рӯзгораш онро ба кор барад. ҳунарҳои попури дӯзӣ, қуроқдӯзӣ, куртаҳои тоҷикӣ, дасти дӯзӣ ҳамашро омӯхта истодаем. Мо метавонем бо ҳамин ҳунарамон ояндаи худро созем. Ин ба мо кӯмак мерасонад. маркази мазкурро Шаҳноза Аҳмадова мавриди истифода қарор дод. Гирифтани грант имконият дод, ки таҷҳизоту маҳсулоти ҳунармандиро харидорӣ намояд. ӯ дар марҳилаи аввал шогирдони зиёдеро тарбия намуд. Имрӯз бошад боз грант гирифта фаъолияти хешро фарохтар гардониданист. Мехоҳад бо ин васила ба рушди ҳунармандӣ дар минтақа саҳм гузорад. Маблағе ки истифода бурдам машинкаҳо, чизое ки дар кори ман машинкаҳои попурдӯзӣ, машинкаҳои барои куртаҳои миллии аврупоӣ дӯхтам ба газмалои ҳозири замон, ҳамин чизҳои харидорӣ кардам. Ман боз бо гирифтани грант лоиҳа пешниҳод карда ба ҷои кор духтарои занҳои маҳаллиро ба ҷои кор таъмин менамоям. бо мақсади шиносӣ бо фаъолияти ҳунармандоне, ки бо дастрасии грантҳо фаъолият доранд, раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бунафша Файзиддинзода аз марказҳои ҳунармандӣ боздидӣ корӣ анҷом дод. Дар мулоқот бо бонувон ном бурда афзуд, ки гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 15 миллион сомонӣ расонида шудааст. Ин имконият медиҳад, ки занони муваффақ на танҳо касби хешро ривоҷ, балки шумории занони бошуғл фарогирифтаро афзун намояд. Дар ҷамоати шаҳрики Бобуҷон Ғафуров Толори Алиёсони Паризода низ аз ҳисоби грант фаъолият мебарад. Роҳбарияти Толор бо гирифтани гранти президентӣ боз фаъолияташро бештар ба роҳ монданист. Дар ҷамоати деҳотӣ хистеварзи ноиб Бобуҷон Ғафуров бошад, ташкилоти ҷамъиятии духтарони хистеварз арзи ҳастӣ дорад, ки он расман аз соли 2021 ба фаъолият оғоз намуда, роҳбари он 2 маротиба гирандаи гранти раиси вилоят мебошад. Ба дастрасии гранти мазкур 15 нафар духтарону занони деҳот фаъолияташонро ба роҳ мондаанд. аъзоёни ҷамъият асосан имкониятшон маҳдуд буда, дар рушду пешрафти ҳунарҳои миллӣ саҳми бориз мегузоранд. Дар суҳбат бо раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки бо гирифтани гранти президентӣ таҷҳизоти лозимаи ҳунармандиро харидорӣ намуда, барои бошуғл фарогирифтани бонувони имкониятшон маҳдуд истифода менамояд. ҳунар меомӯзанд, барои оилашон мисол камтар бошадам кӯмак мешавад, барои худашон пешравишон мустақил мешаванд. ва вақте ки мо соҳиби грант мешавем, духтаро ҳастам, ман чӣ хел ки гуфтам, ва кадом кор ба имконатшон ҳаст, ҳамон корро мекунанд. тӯпи дӯзӣ, бофтан, гулдӯзӣ, қуроқдӯзӣ, ҳамин корҳоро карда рафта истодан. ҳунарҳои асосан дастӣ мекунанд. амалӣ шудани лоиҳаҳои грантӣ шароит муҳайё месозад, ки бештари занони муваффақ на танҳо ҷои кории нав барои занон, балки ҳунари аҷдодиамонро барои ҷаҳониён муаррифӣ намоянд. илова ба ин, таъсиси марказҳои ҳунаромӯзӣ барои ҷалби бонувони бешуғл ба кор шароити мусоид фароҳам меорад. дар ҷумҳурӣ ҳамасола барои чунин фаъолияти назаррас тадбирҳои судманд пешбинӣ карда мешавад.